Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom DJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 20 май соли 2021 мебошад. Ба пешкаши шумо 16та хонаҳои фурӯшӣ мекунем аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед. Бисёри бад гап намезанем, рафте. Замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Жипром, 6 сотик замин, гирдаш бо коробкаи хона, бетонаш рехтагиай, 2 мошин санг дорад, ҳуҷҷат дора, нархаш 30 000 сомон мебошад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрана, имо WhatsApp дора. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Қушониён, 4-6 сотик замин, 3 дар хона бо калидораш ремонт дорад. Нархаш бо маслиҳат мебошад ва алишам мешавад ба квартира. Болои сум метиҳанд соҳиби ҳамин хона. Квартира аз шаҳри Қурғонтепа бошад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрана WhatsApp доранд. ҳуҷҷатҳои хона 100%. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ҷамоати Чимтепа, деҳаи Гулбута. Як хонага мебошад бо тамоми шароиташ. Хона аз 45 метри квадратӣ иборат аст ва дар якум ошёна ҷойгир мебошад. Нархаш 130 000 сомонӣ. Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, духонага квартира дар 4 ошёна, бинои советӣ бо масоҳати 40 метри квадратӣ. Хона бо ремонт мебошад ва қарор аст дар кӯчаи Қурбонов, доми 11А. Нархаш 170 000 сомонӣ. Квартираҳои арзон бисёр пурсиданд аз шаҳри Душанбе. Марҳамат. Як хонага квартира дар 3 ошёна, бинои новостройка бо масоҳати 42 метри квадратӣ. Бино қарор аст дар 9 километр ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, дар тарафҳои масҷиди Ҳазрати Мавлоно. Хона бе ремонтаи коробка дар 4 блоки ҳамин новостройкаҳо. Худи бино аз 4 этаж иборат аст ва айни ҳол сохтмони бино дар 4 ошёна рафтаистай ба қарибӣ буд мекунанд. Якум ошёнаш магазинай. Застройкаш ҷДММ Мурис мебошад. Нархаш 138 500 сомонӣ. Алишам мешавад, савдоам мешавад ва рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед метавонед баъзо муроҷиат кунед. Дар дигар ошёнаҳоям доранд. Бо нархи 100 000 сомониам доранд. 30 чанд квадрат буд. Барои ҳамин марҳамат метавонед муроҷиат кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира дар 4 ошёна, бинои советӣ бо масоҳати 30 метри квадратӣ. Хона қарор аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд ва дар наздикии больницаи вилоятида қарор дорад, назди роҳда. Дар наздикии ҳамин бино детский сади рақами 27, мактаби 21, магазин, ҳама чӣ дар наздикишай ва дар квартира ремонти нав кардагианд. Дару тирезаҳоша нав кардагианд. Дар квартира кухни гарнитур, аристон, кондитсионер, холодильник, телевизор, диван ва дигар чизҳо мемонанд. Хулас медароӣ ва зиндагӣ мекунӣ. Нархаш 210 000 сомонӣ. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, духонага квартира дар 6 ошёна, бинои новостройка бо масоҳати 55 метри квадратӣ. Хона қарор аст дар ТЭЦ, 60% ремонташ аллакай шудагиай. Ба гуфти соҳиби хона, нархаш 200 000 сомонӣ бо муомилаам дора. Аз 102 микрорайон хоҳиш карданд. Марҳамат. Як хонага квартира
дар сеюм ошшона бинои новостройка бо масоҳати 30 метри квадратӣ хона коробкая яъне беремонт ва қарор аст дар 102 микрорайон пушти ресторани шаҳриёр. Нархаш 141600 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, якхонага квартира дар сеюм ошшона бинои новостройка бо масоҳати 38 метри квадратӣ хона коробкаяй. қарор аст наздикии бозорчаи гулистонда рӯ ба рӯи мактаби черешкавада. главни дар задагияй, монтаж кардагияй метавонед ремонта сар кунед. нархаш 139500 сомонӣ бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор духонага квартира дар 7-ум ошшонаи бинои новостройка бо масоҳати 68 метри квадратӣ хона беремонтай коробка ва дар назди варзишгоҳ ҷойгир шудааст. кадоме дидагӣ бошад ҳамин даромади шаҳри ҳисорда варзишгоҳа назди ҳамон варзишгоҳда ҳамин биноя сохтагиянд. баъди вай варзишгоҳ аллакай ҳамун харбуза мешаваю баъд аллакай шаҳри ҳисор мешавад. бино аз комиссияи давлатӣ гузашта шудааст. дорои шиносномаи техникӣ мебошад. об, канализатсия, свет 100%. нархаш 155000 сомонӣ мебошад бо савдоам дорад. аз якум советский хоҳиш кардан марҳамат. якхонага квартира дар сеюм ошшона бинои советӣ бо масоҳати ҳамагӣ 30 метри квадратӣ дом 5 этажа мебошад ва мутаассифона откритии лестнитсаяй дар якум советский қарор дорад. ремонти миёна дорад. фикр мекунам аз ремонти миёнарам пасттарай. отоплени об дорад. нархаш 210000 сомонӣ бо савдоам мешавад ва мутаассифона дӯстони азиз ин яке аз арзонтарин хона дар якум советский ба ҳисоб меравад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри турсунзода якхонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ шумояра метавонем ба ҳазур ба духонага табдил тиҳем. дар сеюм ошшона ҷойгир аст. бинои новостройка хона беремонтай коробкаяй. бино элитӣ мебошад ба номи плаза ва ҷойгир аст дар ҷойи хуби шаҳр наздикии бозорчаи 5-ум микрорайон. дар худи бино детский площадка, беседка, охрана 24 соата бо камераш ва парковкаи алоҳида. боз дар якум ошшонаш супермаркети ёвар кушода мешавад. қатъи турецкий ресторан. нархаш 162000 сомонӣ бо савдоам мешавад ва алишам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри душанбе назди бозори балх 900 метр аз бозор дур мебошад. 2 сотик замин, 3 дар хона. якум хонаш 6 ба 3.5, дуюмаш 4.5 ба 3, сеюмаш 3.5 ба 3 ва калидори 6 ба 2.40 дорад. ҳоҷатхона дорад, ҳаммом дорад алоҳида, ҳардуш дар дарун. ошпазхона дорад, 2 ба 3 мебошад. ҳамаш дар дарунай. нархаш 360000 сомонӣ мебошад бо савдоам мешавад. аз управление гаи тарафи ҳисор рафтанда. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. замини фурӯшӣ аз ноҳияи рудаки хоҳиш кардан марҳамат. 6 сотик замин қарор аст дар лохур, Стамбул. рости гап нафаҳмидам куҷояй. маълумоти бештар бо тариқи телефон мегӯд соҳиби хона. нархаш 80000 сомонӣ мебошад. савдоам мешавад ва алишам мешавад. ба ҳазур метавонем вариантотонро пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе духонага квартира дар 12-ум ошшона бинои новостройка
бо масоҳати 77 метри квадратӣ хона коробкая, яъне беремонт ва дома айни ҳол сохтаистанд. Насиб сентябри соли 2021 да аллакай месупоранд. Бино қарор аст дар Мардон Дустида. Нархаш 297 000 сомонӣ мебошад ва ин хонаям яке аз арзонтарин хона аз Мардон ба ҳисоб меравад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қабодиён, сехонага квартира дар якум ошона, бинои советӣ бо масоҳати 62 метри квадратӣ. Хона дар ҳолати хуб қарор дорад, ремонт дорад, туалети летнӣ дорад. Касе надонад, ин туалети берунӣ мебошад, душ дорад ва бо заминам дорад. Дар қафои хона дар маркази ноҳияи Қабодиён ҷойгир аст, назди мактаби рақами 3. Нархаш 230 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад ва алишам мешавад. Метавонем баъзур вариантотона пешниҳод кунед. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид ва рори кор шумода.